ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб тамошобинои канали Саудо ТВ. Имрӯз 10 май 2026 сол навори хонаҳои арзон аз ҳар як гӯшаву канори Торкистон навор кардем. Тамошобинем числаи 9 май буд дӯстон, хонаҳои душанбе. Мақсад ки як рӯз хонаҳои душанбе, як рӯз хонаҳо аз ҳамаи Торкистон, мақсад территорияи душанбе. Мақсад дӯстон азиз, навор мекунем, тамошо кунем. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, фикротонро комментария кунед. чизе ки дар кортон комментария кунед, худохоҳ аз рӯи комментари шумо навор мекунем. хонаҳотонро равон кунед, ёки омада аз пеш навор мекунем. мақсад ду варианти рекламагузорӣ, яке омада навор кардан бо тамоми санъатш, қонун қоидааш хат, яке худтон равон мекунед, сураташа видеоша рекламагузорӣ карда мақсад дар фурӯш мегузорем. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед. ман навора шурӯъ мекунам, то охир тамошо кунед. хонаҳо худо хоҳад беҳад хонаҳои арзон иншоалло ки маъқултон мешавад. видеонавора сар мекунем. дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. шидагӣ нест ки одаме гуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ёки бори мо наомад. иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунем. ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Торкистон баранд. дӯстон ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. гӯш кунед, фақат аз номи Саудо ТВ Акада муроҷиат кунед. бача азиз, бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бохтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Торкистон бор мебаранд. дӯстон агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд бошад, худшон омада ба ҷои зистон бортонро мегиранд, мебаранд. масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯем ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои Саудо ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен, Саудо ТВ телеграм канал шудааги бача азиз, силкаш дар ами таги комментария. ана ҳами телеграм канали Саудо ТВ. дӯстон бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментария дар омада тамошо кунед. дӯстон мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшии имрӯзамон. дар ами доми замонавӣ квартира дорем дар ошчонаи 7-ум, як ҳуҷрага 37 квадратни метр бача азиз, ноҳияи Сино, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 440 000 сомон арзиш муомила дорад. плошад 36.37 квадрат. адрес Гипразем, пушти заправкаи Тоҷирон. количество комната як ҳуҷрага 7 этаж, 9 этажный дом бо ҳама чизу чорааш, документо, яъне ки шартномавӣ, договорной. хоб дар масъалаи нарх дӯстон 440 000 сомон. маълумоти пурра рақамҳои 40-20 занг занен, оиди хона бештари маълумотро бигирен. дӯстон азиз, 440 000, 37 квадрат, этажи 7-ум, як хонагаи хушроҳа ки замонавӣ. лозим боша агар ҳозир занг занен, рафта бинем бигиремш. дӯстон мегзарем ба дуюмин хонаи назди ҳавлигӣ. аз Аманал, аз шаҳри Душанбе, аз территория 9 километр дар Боғи Зиё хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки дукомнатага дар умум 3 сотиқ замина ташкил метиҳад. 360 000 сомон арзиш дорад. дӯстон азиз, ина марамат, ҳамом, ҳоҷатхона, кухни, документҳои сатфоиза. хоб мега ки боз времянка ҳам дора. ин тараф ду хона. чӣ хел дестен дар видео, дар расм дестен кадом ҳолат. мақсад дӯстон хона тайёрае, ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ кардагӣ 360 000 савдо мекунам. ман фикр мекунам ки дӯстон хеле хонаҳо редка мешавад. иншоалло гуфтестам ки дар канал обуна шен, ҳаррӯза видеоҳоро тамошо кардан хонаҳои арзон бисёртар равон мекунам. бача азиз, фақат сабр карда видеоҳоро тамошо кардан гирен. дӯстон мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ.
хонаи назди ҳавлигии фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ деҳаи Пятилетка мегӯяд. Аз райони Калхозобод то деҳаи Пятилетка 4 километр, 22 сотиқ замин, 11 дар хона, ремонтҳои 100%, 1 миллион 700 000 сомон арзиш бача азиз. Тамос тариқи WhatsApp рақамҳои 3322. Видео камтар дароз бача азиз, ускорид кардем. Мақсади бача азиз, видео дароз ки буд камтар давондем. Ҳам душевои оби гарм хунук, ҳам русский баня 32 метр, детажа молхона барои 50 саргов, кухни аз райони Калхозобод то деҳа мега 4 километр, мактаб дуто, масҷид, медпункт 700 метр. Суҳбат мекунем дӯстон, шояд бо чизу чораашам савдо кунанд. об дора, оби качай боз дора, оби чашма, ҳуҷҷатҳоро ҷошта оформид метем. Нарх 1 миллион 700 000. аз талаб маълумот занг занен. дӯстон азиз, аз соҳибмулк талаб кунен видеонавори пурра, маълумоти пурра. просто бачаҳо видеоро камтар давондем. хона зури бадай бачаҳо, медонед, беҳад варианти созай. занг занен. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. дӯстони азиз, дар 102 микрорайон дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, назди мағозаи Ҳаловат, сеҳуҷрага, дар умум 64 квадратни метр, 750 000 сомон арзиш. мондиян муомила дора. ду рақам дасти WhatsApp-ро экрани шумо. хона мега бо тамоми чизу чорааш, аз ҷумла чизе ки дар видео мебинем бача азиз, ҳамаш қатъи савдо мешава. 750 000 муомила дора дӯстон. лозим боша марамат. кадом метонда ҳамин тарафҳо хонаи яъне ки тайёр дар корай 750 та муомилаш қатъи бо тамоми чизу чора. 64 квадрат, ҳуҷҷатхона отделни, баня отделни, кухни дора. 2 дар хонаи 3 дар хонаи хушрова кардагӣ савдо мешава. занг занем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки чӣ хел дидесен. дукомната квартира дар ошёнаи сеюм, масоҳати 44 метри квадратӣ. дӯстон азиз, дар Душанбе, дар ноҳияи Сино. ҳамин ноҳияи Сино дӯстон, бовар кунен, мақсад чӣ хел бигӯям, ҳамин ноҳияи Сино бисёр равон мекунанд. ва ин тараф 82 ис хоб территориями гирду атрофи посолства Ӯзбекистон, Америка домошон беҳад домои басифат, яъне ки централни точка бача азиз. ҳам дар масъалаи транспорту ҳама тарафа созай дӯстон. ҳамин ин тарафҳо ноҳияи Сино дӯстон нарх наво қиматай 580 000, 44 квадрат, рақамҳои 1212 занг занем бача азиз. ина ду комната, этажи сеюм, 44 квадрат, 580 000 сомонӣ муомила дора дӯстон. занг занем. дӯстон, мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, наздикии бозорчаи Зарафшон, 3 ҳуҷра, дар умум 65 квадратни метр. дӯстон азиз, доми 15 ошёнага, хона дар ошёнаи 12 750 000 арзиш. 2 рақам дасти WhatsApp рӯи экрандон маълумоти праша зангза бигирем бача азиз. дар масъалаи лайкҳо бием. ҳамин лайкҳото намонем, дар канал подписатся кунен. ҳамин дастгирии шумо пешрави мо. ҳамун наворои пешнара бием бачаҳо, пашти хонаҳое ки аддени видео мекунем 70-80% савдо мешавад, чунки хонаҳои аддени паделиса бисёр мешавад, тамошобино бисёрай, талабот бисёрай. темболи Душанбе территория умуман дӯстон нарх навора нигоҳ карда намешавад. мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. дӯстони меҳрубон, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Алабайтал, мошинбозори нав, 2 хона, 6 сотиқ замин, 550 000 арзиш. рақамҳои дасти WhatsApp-ро экрани шумо. пеши мошинбозор рӯбарӯи 11 линия обдилиния дор мақсад мега Свет Пастяни, 2 хона бо таҳхона,
документ ҳаст, магазин пеши хона да, мактаб медпункт дора, маршрути 41 Айсаховат 268 аз Ленинский район оидаки канечка шонай дӯстони гиромӣ. Марамат 550 000 бо муомила дорам. Видео чӣ хеле дӯстон? Нарх наво чӣ хеле? хонаҳо маъқул шид ё ки нашид? баъдан ай кичо хона дар корай, квартира дар корай? нависен таги комментария, худо хоҳад мехонем кадоме ки дора, агар ки бихона роӣ мекунам, мо эълон мекунем, пешниҳодтон мекунем боча азиз. дӯстони азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи назди ҳавлигие ки дар ноҳияи Восеъ қарор дорам. ана ин хона дӯстон бо тамоми санъатша нигоҳ кунед. ноҳияи Восеъ деҳаи Нонҷемас ҷамоати Худоё Раҷабовда қарор дора. се дар хона дар умум 8 сотиқ замина ташкил метиҳад. ду намуди об дора. дӯстон, об 24 соат, свет 24 соат, 300 000 сомон нарх. ду рақам дастӣ ба саб рӯи экрани шумо. ду этаж оғил дора, мега ду этажа оғил дора, ошхона дора, ҳоҷатхона дора, анҷомхона дора, аловхона дора, ду баня дора, наздикии мактаб, наздикии масҷид. деҳаи ободаи ҷамоати Худоё Раҷабов, деҳаи Нонҷемаси ноҳияи Восеъ да қарор дорад. азиз, аз таълими маълумотша ина рақамҳои 70-74 дастӣ ёки 92-77 ватсап дора, занг занед. инами хона дӯстон ҳамин ҳолат. хона дӯстон яки баракай гуфтамонем, хонара барак кардагиян, 300 та муомила дора, занг занед. дӯстони азиз, мегзарем ба нӯҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ 4 комната, масоҳати 3 сотиқ замин, деҳаи Иттифоқ, ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. фурӯшӣ дар Рӯдакӣ назди Мошинбозор Иттифоқ да қарор дорад. 4 дар хона дора. медори зиндагиро сар мекунӣ. кухниш ҳаст, гирдаш маҳкам. хона бо хишти пухта сохтагиай, об ҳастай, термик задагӣ. дар кухни баня оби гарму хунук. мақсад ки аму 3/10 сотиқ, яъне пашти 4 сотиқ замин, 4 дар хона. нарх 350 та. хеле нархҳо дӯстон редка меғалта. бовар кунед дӯстон, хай нархи созай. пашти 4 сотиқ, 4 дар хона, 350 000 ремонтош кардагӣ тайёр. успед кунед дӯстон, бигиренаш. дӯстон, мегзарем ба даҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. 2/15 сотиқ замин, 6 комната, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, Уртабузда қарор дора. 2 этаж дӯстон, хонаи фурӯшӣ 2 этаж дар Уртабуз Ганҷрез да қарор дорад. 2.5 сотиқ замин. ин хона дӯстон тайёрай барои зиндагӣ кардан ва талаботи зиндагӣ ҷавоб кардагӣ. дар масъалаи мактаб ҳастай, наздикии мактаб қарор дорад дӯстон азиз, қарорам дора. фақат срочно мо сум дар корай, арзонтар мондем. 310 та муомила дора, занг занем бача азиз. баъдан ами дӯстони азиз, нафаре ки аз ноҳияи Восеъ хонаҳои фурӯшӣ дорен, роӣ кунен. не толка Восеъ, аз ки ҷое ки мисол хонаҳои Восеъ мақсад фурӯшӣ боша. агар мақсад ки мо дар территорияи Восеъ ки ҳастем, метавонем ин хонаҳои территорияро мақсад зудтар рафта сиёмка карда дар фурӯш гузорем, чем шаҳр ноҳияҳои дигар ҷо. дӯстон азиз, хулоса оиди ҳамааш дар аввали видео, ахири видео ватсап дорем, муроҷиат кунем бача азиз. дӯстон, мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯши назди ҳавлигӣ.
ана ҳамин хона дӯстон гирдаш маҳкам 10 сотиқ замин 3 ҳуҷрага. хуб ҷамоати деҳоти яъне ки Истиқлол, деҳаи Истиқлол, шаҳри Ваҳдат 320 арзиш муомила дора. рақамҳои 31 занг занед. аз нуми канали Сауду ТВ салом барасонед бачаи азиз. гирдаш маҳкам тайёрак 320 муомила дора. кадометон лозимай дӯсту бародаратон мисол лозимай интереси боша, агар занг занед чахчах кунед бигиред. дӯстони азиз, ирӯза навори мо ҷанбаси чизе ки буд ёфтем, роӣ кардем, комент кардем, ҳамаша мондем. ана бо далчи WhatsApp мегзорам. ма чизе ҳастай роӣ кунед ё ки омада аз пешам навор мекунем, дар фурӯш мегзорем. лайкҳоро монед дӯстон, дар канал подписатсия кунед. ҳамин дастгирии шумо пешравии кори Сауду ТВ. ин номерои ма ҳай дӯстон. оиди савдои хонаҳо, мошино, квартиру замино мада нависонда метавонем бачаи азиз.